салом бинандагони азиз, сархати хабарҳоз дар радиои озодӣ дар чанд дақиқаи баъди дар бораи пешрафти украиниҳо дар ҷанг бо Русия, нигаронии комиссари олии ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид аз таъқиби фаъолони бадахшонӣ дар Тоҷикистон, идомаи маъракаи эмкунии кӯдакон бар зидди сурхакон дар Душанбе ва Рашт ва дигар хабарҳо суҳбат мекунем. Президенти Украина Владимир Зеленский дар изҳороти видеои 12 сентябраш гуфт ки моҳи ҷорӣ артиши Украини 6000 километри мураббаъ қаламравҳои кишварро дубора таҳти назорати худ даровард. Пеш аз ин як мақоме аз ҷониби Русия таъин шуда тасдиқ кард ки шумори нирӯҳои Украинӣ бартарият доранд ва артиши Украинӣ ба сарҳади Русия наздиктар мешавад. Ситоди кулли Украина рӯзи 11 сентябр гуфт ки нирӯҳои Украинӣ дар минтақаҳои Харьков, Луҳанск ва Донецк 20 деҳаро озод карданд. Виталий Ганчев, як мақоме аз ҷониби русҳо таъин шуда дар Харьков, субҳи 12 сентябр дар суҳбат бо телевизиони давлатии Россия 24 гуфт ки нирӯҳои Украинӣ минтақаҳои пештар таҳти назорати русҳо даромадаро дар шимоли Харьков дубора ба дасти худ дароварданд. Ганчев гуфт ки дар ҷараёни ҳамлаи ҷавобии украиниҳо шумори нирӯҳои ин кишвар назар ба низомиёни Русия 8-1 бештар будааст. гузориши тасдиқношудаи ӯ дар ҳоле садо дод ки низомиёни украинӣ шаҳрҳои муҳими таъминотии Изюм ва Купянскро ба даст оварданд. Ин минтақаҳо аз тарафи маъмурияти аз ҷониби русҳо таъиншудаи Харьков назорат мешуданд. Низомиёни украинӣ бо пахши наворҳои видеоӣ саҳнаҳои дар болои биноҳои вилояти Харьков барафрошта шудани парчамҳои украиниву сипосгузории сокинони мулкиро намоиш медиҳанд. Дар баъзе видеоҳо боқимондаҳои тонку тӯбҳои русҳо дида мешавад. аз минбари иҷлосияи 51-уми Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи башар нигаронӣ аз таъқиби фаъолону хабарнигорон аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳам ихроҷи паноҳҷӯёни афғонистонӣ аз хоки Тоҷикистон садо дод. Созмони Милали Муттаҳид мегӯяд 12 сентябр дар суханронии худ дар шурӯъи иҷлосия Надо ан-Нашиф, иҷрокунандаи комиссари олии Созмони Милали Муттаҳид оид ба ҳуқуқи башар, гуфтааст ин ниҳод ҳамоно аз таъқиби ҳомиёни ҳуқуқ ва журналистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нигарон аст. Ан-Нашиф гуфтааст барои бархе гумонбарон додситон то 25 соли зиндон талаб кардааст. ман аз Тоҷикистон тақозо мекунам ки ҳар як ҳодисаи нағзи ҳуқуқи инсон ва сӯистифодаро таҳқиқ кунанд. Инчунин баррасии одилонаи мутобиқ ба меъёрҳои байналмилалии ҳуқуқи башарро таъмин кунанд, гуфтааст Ан-Нашиф. ӯ инчунин дар суханронии худ дар заминаи боздошту ихроҷи паноҳҷӯёни афғонистонӣ аз ҷумла кӯдакон аз хоки Тоҷикистон изҳори нигаронӣ карда ёдовар шудааст ки чунин амалҳо принсипи манъи ихроҷи нафаронеро ки барои паноҳҷӯӣ муроҷиат кардаанд нақс мекунад. ҳанӯз вокуниши мақомот дар Тоҷикистон маълум нест. дар суханронии Ан-Нашиф дар иҷлосияи ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳид инчунин аз вазъи ҳуқуқи инсон дар Русия, поймолшавии ҳуқуқи мардуми Украина ки дар ҳолати ҷанг қарор доранд ва бадтар шудани вазъи иҷтимоиву иқтисодии мардум дар қисматҳои дигари сайёра изҳори нигаронӣ шудааст. як таҳқиқоти журналистони радиои Озодӣ маълум кардааст ки Русия дар ҷанги беасосаш зидди Украина аз низомиёни пойгоҳи 201-уми воқеъ дар Тоҷикистон истифода мекунад. хулосаҳои ин таҳқиқоти вижеи журналистӣ имрӯз 3 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ тақдим мешавад. ҳоло ба як огаҳии муҳим таваҷҷӯҳ кунед. бинандаи гиромӣ, соати пахши барномаҳои телевизионии радиои Озодӣ аз рӯзи 1 октябр тағйир меёбад. аз он рӯз ба баъд барномаи сархати рӯйдодҳо соати 16 ба вақти Душанбе ва соати 14 ба вақти Москав оғоз меёбад. лутфан ёддошт кунед ва ба дӯстонатон ҳам бирасонеду бо радиои Озодӣ бимонед. дар бархи минтақаҳои Тоҷикистон маъракаи эмгузаронӣ бар зидди бемории сурхча ва гулафшон идома дорад ва мақомоти вазорати тандурустӣ аз сокинони маҳаллӣ тақозо мекунанд ки кӯдакони 5 то 15 соларо барои гирифтани ваксинаи зидди ин бемориҳо ба табибони маҳаллӣ нишон диҳанд. Наврӯз Ҷаъфаров, сардори раёсати амнияти санитарӣ эпидемиологии ҳолатҳои фавқулоддаи вазорати тандурустии Тоҷикистон дар суҳбат бо хабаргузории давлати Ховар гуфтааст ки маъракаи иловагии эмгузаронӣ то 15 сентябр дар шаҳри Душанбе, навоҳии Рашт ва Нуробод идома мекунад. табибон мегӯянд ки сурхча як навъи бемории сангини сироятӣ буда ба он ҳарорати баланди шадид, илтиҳоби роҳҳои нафас, сулфа, сурхшавӣ ва ашкрезӣ ва пайдоиши доначаҳои сурх
خاص است. این ویروس از راه‌های هوایی سرایت می‌کند و آنهایی که سری وقت ام نشدند در برابر این بیماری آسیب پذیر هستند و دوره بیماری از 7 تا 18 روز ادامه می‌کند. در سفارتخانه قرغیزستان در دوشنبه برای قرغیزتبارهای شهروند تاجیکستان امتحان‌های قبول به دانشگاه‌های قرغیزستان برای سال‌های 2022-2023 برگزار شده است. وزارت کارهای خارجه قرغیزستان روز 12 سپتامبر در صحیفه رسمیش درباره این حادثه در حال خبر می‌دهد که بعد مناقشه خونین اپریل سال 2021 مرزها برای شهروندان تاجیکستان در قرغیزستان بسته می‌ماند و تحصیل دانشجویان تاجیکستانی در این کشور هم محدود شده است. وزارت کارهای خارجه قرغیزستان میگوید قبول امتحان‌ها در اساس امر پرزیدنتی این کشور جریان گرفت. با اطلاع مقامات قرغیز امتحان‌های قبول روز 8 سپتامبر برگزار شدند و در این امتحان‌ها جوان‌های ساکن ناحیه‌های مرغابولخش و ولایت سوغد تاجیکستان اشتراک کردند. با اطلاع این منبع برای سال تحصیل امساله برای قرغیزتبارهای تاجیکستان در رشته‌های بوجوی مکتب‌های عالی قرغیزستان 25 جای جدا شده است. قبول امتحان‌ها را در تاجیکستان کمیسیون ویژه‌ای تشکیل شده از حساب کارمندان وزارت معارف قرغیزستان به راه مانده است. و حالا توجه کنید به قرب اسعار خارجی که روز 13 سپتامبر از جانب بانک ملی تعیین شده است. امروز 1000 روبل روسی 164 سومانی و 30 درم، $1 آمریکایی 10 سومانی و 24 درم مقرر شده است، ولی قرب یورو کمی بالا رفته امروز 10 سومانی و 38 درم را تشکیل می‌دهد. قرب پول خارجی در بانک‌های تجارتی می‌تواند فرق کند. این بود سرخط خبرهای روز. بعد 3 ساعت شما را به دیدن اخبار آزادی دعوت می‌کنیم. روز خوب.